Имшаб Channel. Хуҷаста, ман барои ту як хабари хуш дорам. Мо студияи нав карда истодаем, студияи нави барнома «Имшаб», мавсими дуюм. Студия тамоман олӣ, тақрибан як 20 000 доллар сарф кардем мо. Бале, дар таърихи шабака ягон студия чунин нашуда буд. Вале ман худи мехоҳам, ки барои ту студияро нишон диҳам. Анами студияи мо. Студия чӣ хел? Нигоҳ кун, нигоҳ кун, беҳтарин дизайнерон кор кардагистанд. Тасаввур кард ту, нигоҳ кун, нигоҳ кун, моторро нигоҳ кун, чӣ хел беҳтарин. Ина шишаи тоза. Тасаввур кардӣ? Бале, ана ин стуле, ки мо дар инҷо бо ҳам мешинем, инҷо суҳбат мекунем. Тамошо карда истоди, чӣ гуна зебо. Бовар кардӣ? Ба ҳамаи гап бовар кардан лозим нест. Оғоз мекунем. Имшаб. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Худи ҳозир барои шумо гурӯҳи «Бахт» зери роҳбарии Убайдулло Иброҳимов як навозиши махсусро бо номгузории «Имшаб» навохтанд. Ман ташаккур мегӯям барои гурӯҳи «Бахт» ва гуфтаниро дорам, ки хушбахтона баъд аз чандин солҳо, баъд аз 127 сол мо бо шумо вохӯрдем. Мавсими дуюм аст, нашри якум аст. Мо баъд аз 18 нашри калони барномаи «Имшаб» боз баргаштем барои экранҳои шумо. Ман фикр мекунам, ки аз дидори якдигар шумо низ шод ҳастед, чуноне ки мо бениҳоят шод ҳастем. Чун ҳар вақта як ибора намерасад. Барномаи «Имшаб» оғоз мекунем. Имшаб. Имшаб. Имшаб, чун ҳар вақта, ва боз ҳам бахши хабарии мо. Мо хабарҳои бениҳоят ҳам шавқоварро ҷамъ кардем барои шумо. Яке аз ин хабарҳо филми нави коргардони маъруфи фағонсавӣ гӯем мешавад, Арно Деплешн, «Хотираҳои тиллоии ман», ки баъзе аз қисматҳояш дар Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст. Бале, бисёр нафарон намедонистанд, дар Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст филми коргардони маъруфи фаронсавӣ Арно Деплешн. Номзад ба ҷоизаи баландтарин синамои Фаронса Сезар шудааст. Ин ҷоиза бештар бо номи Оскари фаронсавӣ маъруф аст, ки филм дар 11 бахши он, аз ҷумла барои дарёфти унвони беҳтарин филми сол ва коргардони беҳтарин, вориди рақобат шудааст. Дар филм ситораҳои ҳунар Жерар Депардье ва Катри Денев нақш бозиданд. Филм қисман дар Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст. Акнун савол пайдо мешавад, ки чаро ягон нафар дар кӯчаҳои шаҳр дарёфт накард Жерар Депардьеро, ки дар Тоҷикистон онҳо филм наворбардорӣ карданд ва ин филм ҳатто соҳиби ҷоизаи махсуси фағонсавӣ, ҷоизаи Оскари фағонсавӣ Сезар гаштааст. Дӯстон, ман намедонам, баъд аз ин кор чӣ кор кардан лозим аст. Ман сараввал баъд аз оне ки фаҳмидам, ки чунин хабар асту ба Тоҷикистон Жерар Депардье омадааст, якум телефони худамро партам, зеро ки дар он телефон селфи бо Жерар Депардье набуд. Аз бисёр чиз мондем. Давом метиҳем. Хабари навбатӣ: дар шаҳри Лондон китоби тозанашри нависандаи тоҷик Гулсифат Шаҳидӣ «Шаҳре, ки дар он орзуҳо амалӣ мешаванд» пешниҳод шуд ва нашр гардид. Дар он китоб дар бораи тақдири мушкилиҳои зиндагӣ ва орзую ормонҳои кӯдаконе, ки давраи бачагии онҳо дар вақти ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон гузаштааст, нақл карда мешавад. Ҳикояи муаллиф хонандаро тарбия медиҳад ба некӣ ва боварӣ доштан пеш аз ҳама ба худ, ки дар ҳаёт воқеан ҳам ҳолатҳои гуногун зиёд мешаванд ва набояд ки барои ба мақсад расидани ҳар яки мо ягон мушкилӣ монеа гардад. Ва гуфтаниро дорам, ки ин китоб дар чорумин фестивали байналхалқии адибон, ки дар шаҳри Лондон баргузор шуд, соҳиби ҷоизаи олӣ гашт, ки номаш «Кабутари сулҳ» мебошад. Ман сараввал табрик мекунам кулли мардуми Азизи моро, тоҷикистониёнро бо ин як дастоварди бузург аст, фикр мекунам, ва ин китоб оиди рӯзҳои сахт ва сарди ҷанги шаҳрвандӣ гуфта мешавад дар ин китоб. Ва билохир, чӣ хеле ки ҳар яке мо медонем, мо сулҳро ба даст овардем ва воқеан имрӯз яке аз нафарони хушбахт ва хушнуд ҳастем. Гуфтаеро дорам, ки китоби муаллиф бори дигар ҳамдигарфаҳмӣ байни халқҳо ва оиди пойдории сулҳи мо шаҳодат медиҳад. Хабари навбатӣ, дӯстони гиромӣ, ин хабар акнун тааллуқ дорад ба нафароне, ки дӯст медоранд варзишро. Салим Муҳиддинов яке аз беҳтарин муштзани ҷаҳонӣ клуби Ака Тайланд аст ва ӯ чемпиони ҷаҳон оид ба бокси таӣ шуд. Дар муҳорибаи финалӣ ӯ муштзани касбии ММА ва чемпиони Федератсияи Россия Евгений Резяновро мағлуб кард ва ин муҳориба дар тамоми Тайланд бо пахши мустақим нишон дода шуд. Ин ғолибияти Салим 18-умин буда, пайдарҳам дар ягон мусобиқа то ҳозир набохтааст ё ин ки, чӣ хеле ки мегӯем мо, бой надодааст. Ман Салим Муҳиддиновро, шаҳрванди азизи мо, ҳамватани гиромии моро табрик мекунам. Мо фахр мекунем ва боварӣ дорем, ки ягон рӯз мешавад, ки ман дар ин ҷо 45 сола ҳастам ва хонда истодам, ки Салим Муҳиддинов боз ҳам яке аз беҳтарин муштзанони ҷаҳон мебошад ва худи ҳозир 118-ум муҳорибаи худро бомуваффақона гузаронд. Оғоз мекунем барномаи имшаб. Баъд аз чанд сонияи дигар моро меҳмонони махсус ҳамроҳӣ мекунанд. Имшаб, имшаб. Идомаи барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Ва хеле ки аллакай тамошобинони мо хабардор шуданд, имрӯз дар меҳмонии мо сароянде, ки дар жанри опера тарона иҷро мекунад, Хуҷаста Мирзовалӣ. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи имшаб дар ин шоми зебои баҳорӣ. Фикр мекунам, сараввал суҳбати мо анъанавӣ оғоз мешавад. Махсусан таманниётҳои неки шумо ва як саломи гарму ҷӯшони шумо ба кулли тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва махсусан ҳаводорони барномаи имшаб. Ташаккури зиёд. Саломи худро ба тамоми бинандагони шабакаи аввал мерасонам, ба тамоми мардуми бузурги тоҷик. Чӣ мехоҳед ба тамоми? Шаби хуш пеш аз ҳама. Ман фикр мекунам, шояд ин суҳбати мо хуб, шояд ки не, вале ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Аз он шаҳодат медиҳад, ки мақсад ҳаст ва натиҷа бешубҳа дилхоҳ мешавад. Бале? Бале. Хуб, ман боз суҳбат кардан гирам, шумо бале гуфтан гиред. Ман шинос мекунам сараввал шуморо бо шарти махсуси барномаи имшаб. Ягон принсипи ҷозибанок, ягон чизи душвор нест, ҳамааш озод, ҳамааш самимӣ, чун ҳар вақта. Ва аз ҳама шавқовар он аст, ки мо худи ҳозир баъд аз таваққуфи муайян, баъд аз, ба қавле ки мегӯям, паузаи зиёд, мо мавсими дуюми барномаи имшабро пас аз як моҳ оғоз кардем ва шумо меҳмони якумини мо дар мавсими дуюм, ки ҳамаш нав аст, дар мавсими дуюм мебошед. Ин аст яке аз хосияти рамзие, ки шумо ба ин ҷо омадед. Баъдан он аст, ки мухлисон ва ҳаводорони зиёди шумо аз мо низ дархост карданд, ки кай даъват мекунед Хуҷастаро. Ман мегӯям, ана даъват кардем, ба мақсадатон расидед. Ва сеюм ин аст, ки саволҳо зиёд ҳастанд ва ман саволҳоро бо навбат барои шумо медиҳам, шумо бошад дар навбати худ шаффоф, самимӣ ҷавоб медиҳед. Ягон чизи душвор нест. Оғоз мекунем. Хуб, Темуршоҳ барои менависанд: Хуҷаста, чӣ сабаб шуд, ки шумо сарояндагиро интихоб кардед? Ман фикр мекунам, саволе, ки барои шумо 147 маротиба доданд. Аслан ман аз даврони хурдӣ шавқу завқи зиёд ба мусиқӣ доштам. Сабаб таҳсил дар мактаби мусиқӣ шуд. Сабаб шавқу ҳаваси ман, сабаб хости падари ман. Аз даврони хурдӣ ман шавқи зиёд доштам нисбати мусиқӣ ва асосан нисбати жанри опера. Опера. Бале. Кадом сарояндаҳо ҳамчун кумири ту ё ин ки маҳбубтарин сарояндаи ту дар ин жанр мебошанд? Албатта, Мария Каллас, яке аз диваҳои санъати ин жанри опера, ки ман садои онҳоро дӯст медорам. Хуб, аллакай аз ин маълум мешавад, ки мақсади ниҳоии ту, мақсаде, ки кулминатсионӣ аст, ин мақсади он аст, ки дар ҳамин жанри опера дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пешсаф шудам. Бале. Бале, расида истодаи ба мақсадат? Ба фикрам, бале. Ба фикрат, бале. Чунин нафари хоксор худаш гуфта истодааст, ки ман пешсаф ҳастам. Идома медиҳем. Сино Содиқов ба мо менависанд: шумо бештар ба кадом ҳофиз ё сароянда пайравӣ мекунед? Устоди аввалини шумо дар сарояндагӣ кист? Саломат бошед, навистам. Пайравӣ ба ягон сароянда, ба фикрам, намекунам, лекин дӯстдоштатарин сарояндаи ман Эми Вайнхаус аст. Ки Хаус, худо раҳматӣ. Бале, ва ки дар жанри Намехандем, намехандем. Ва ман дар бахши скрипка мехондам. Якумин устоди ман Саодатов Юсуф Шодравон, Саодатов Юсуф Давлатович буданд. Ва баъдан маҳз дар жанри опера ва суруд хондан якумин устоди ман ин Бурҳон Мамадқулов ҳастанд. Бурҳон Мамадқулов. Бале. Бале, як нафаре, ки бешубҳа нерӯбахш аст ва доимо позитив дорад. Баъд аз он Адҳам. Ин нафар дӯсти Эми Вайнхаус буданд дар асл? Не, ман шӯхӣ карда истодам, давом диҳед. Ва баъдан устод Адҳам Холиқов. Беҳрӯз Муродов ба мо менависанд: шумо пеш аз суруди Гугуш «Ман ориёям» сароидан аз ӯ иҷозат гирифта будед ё ин ки не? Сараввал мехостам бигӯям, ки суруди «Ман ориёямро» Гугуш нахондааст. Бале, Беҳрӯзҷон. Хонум Марьям хонданд ва бо худи хонум Марьям ман ҳамсӯҳбат шудагӣ нестам, вале дар ин даврони Наврӯз ман бо шоире, ки ин суханҳоро навиштанд, ки ба сарзамини мо омада буданд, ман бо он кас ҳамсӯҳбат шудам, ки боиси фахр аст, бо Сипанди Масъуд. Чунон ки ман ин чизро ҳис кардам, ба ӯ писанд омад. Ва нафар, ба фикр мекунам, гуфтанд, ки майлаш, ман иҷозат метиҳам, ки хон, аммо нисбати Марьям ман ҷавобгӯ нестам. Мо нисбати Марьям ҳарф назадаем. Ҳарф назадед, аниқ ҷавобгӯ нест, ин тавр ки бошад. Меҳриддин Тағоев: агар махфӣ набошад, мегуфтед, дар клипи зебои шумо бо Хушнуд чанд пул маблағ сарф шудааст? Шумо клип сабт кардед, бале? Бале, ин солҳои 2012 буд ва ман аслан хабардор нестам, балки ин бо хости Хушнуд буд. Хушнуд ҳамаи пулро спорид. Мо гуфтед, ки ман меравам, барои чӣ не? Он чизе, ки ройгон аст, барои савоб аст. Бале. Ташаккур, Меҳриддин Тағоев. Ман фикр мекунам, ба саволи худ ҷавоб гирифтед. Ин клип ё ин ки навори мусиқавӣ барои Хуҷаста тамоман бепул аст, аммо барои Хушнуд, бечора Хушнуд. Ризо Ҷураев: чаро шуморо дар сомонаҳои интернетӣ ёфтан душвор аст? Ана саволи нақс. Фикр намекунам, душвор аст. Душвор аст, фақат шумо хоҳед ин чизро. Бале. Дар кадом сомонаҳои иҷтимоӣ мешинед? Дар Фейсбук. Дар Фейсбук. Инстаграм. Инстаграм, тамом. Дар Инстаграм ва Фейсбук, дар Одноклассники шуморо пайдо кардан мешавад. Фақат хоҳиш кунед, Ризо Ҷураев, ҳатман ёбед, дӯстиам пайдо мекунед, ба фикрам. Бале, исмамро нависанд. Исматонро нависед. Исмашонро агар надоед, ман барои шумо такрор мекунам: Хуҷаста Мирзовалӣ. Давом метиҳем. Аминҷон Тоиров ба мо навистанд, ки ман чунин савол дорам: шумо варзишро дӯст медоред? Агар ҳа, кадом намуди варзишро? Варзишро ман дӯст медорам, варзиш гарави саломатӣ. Ва барои ҳамин дар як моҳ як маротиба наздик мешавед ба назди толори варзишӣ, баъдан яке кор мебарояд. Як бо намешавад, дер мекунӣ. Ман чӣ гуна муносибат доред ба варзиш? Ман теннисро дӯст медорам. Теннисро? Бале. Хуш, боз бисёр нафар мехоҳанд, ки шумо теннис бозӣ кунеду онҳо тамошо кунанд. Теннис барои шумо писанд аст? Бо теннис машғул мешавед ё ки бо фитнес? Зиёд ба ҳамон вақте, ки вақти холӣ ёфтам, бале. Бо теннис. Бо теннис машғулам. Беҳтарин. Беҳрӯзи Раҷаб: меҳмони шуморо хушомадед мегӯям ва ду савол доштам: бо кадом оҳангсозон кор мекунед ва бо кадом шоирон ҳамкорӣ доред? Якум оҳангсозе, ки ман бо он кас ҳамкорӣ кардам, ин Фирӯз Баҳор аст, ки айни ҳол дар Олмон зиндагӣ мекунанд. Ва ин суруде, ки ман имрӯз барои шумо месароям, «Ишқи ман», аз онҳо аст. Ин таронаи нав аст ё таронае, ки 425 маротиба иҷро шуд ва 426 маротиба дар барномаи имшаб? Ихелам гӯя. Ихелам гӯя мешавад. Мо хурсанд шудем, ки вақте ки мо ба шумо занг задем, гуфтед, ки суруди нав мебиёрам, бачаҳо, нав ҳастанд, руканда махсус барои шумо, вале мутаассифона ин тавр набудааст. Яъне ки Фирӯз Баҳор. Фирӯз Баҳор, зиёданд устодон. Ман аслан романсҳои композиторони классикро интихоб мекунам. Композиторони худамонам зиёданд: Қудратулло Яҳёев, дигару дигар. Худатонам мусиқӣ менависед? Гоҳ гоҳ, вале ягон суруди худро олӣ насароидаам. Насароидаед. Мирзо Раҳимов: бону Хуҷаста, шумо метавонед барои мо дар жанри фалак ё шашмақом таронае сароед? Ин нафар, Фариштаи Илҳомзода, шояд дар ягон мактаби мусиқии шашмақом таҳсил мекунад ва мехоҳад, ки худи ҳозир шуморо санҷад. Шашмақом нахондаам. Нахондаед? Не. Хуш, каме баъдтар мехонам, ман барои шумо ваъда метиҳам. Ман аслан жанри фалакро дӯст медорам, гӯш мекунам. Бисёр фалаксароён барои ман писанданд, устод Давлатманд Холов ва маҳз дӯсти худам Фотима Машрабова, дигару дигарон, вале ман фалак насароидаам. Фалак ин ба тарзи иҷроиши шумо мувофиқат намекунад, яъне? Жанри ман аслан ин жанри опера аст ва ман пайваста танҳо бо ин жанр пайравӣ мекунам. Яъне ки танҳо жанре, ки барои ту писанд аст, опера аст ва торафт ташаккул дода истодаи, рушд карда истодаи. Бале, ва тамоми жанрро гӯш мекунам, вале Ҳама жанрро. Аз сарояндаҳои мо, масалан, эҷодиёти кадоме аз онҳо барои ту наздиктар аст, писанд аст, гӯш мекунӣ? Далер Назаровро зиёд гӯш мекунам. Далер Назаров. Бале. Манам даст мебардорам, ман ҳам. Гурӯҳи Шамсро дӯст медорам. Ман ҳам. Ва дигар аз шодравонон Нигина Раъуповаро хело ҳам дӯст медоштам. Тамом. Пеш аз ҳама Эми Вайнхаус. Эми Вайнхаус, сарояндаи тоҷикзабон. Савол чунин буд, ки сарояндаҳои ватанӣ кадомашон барои ту писанд аст. Ҳамон санъаткороне, ки махсус дар жанри худ, дар кори худ, фаъолияти худ асил ҳастанд. Онҳоро дӯст медорӣ, эҳтиром мекунӣ. Худи ҳозир мо бисёр мебинем, ки фаҳмиши мардум торафт ташаккул ёфта истодааст, рушд карда истодааст оиди мусиқии зинда ва мусиқие, ки бо тарзи фонограмма иҷро мекунанд дар консертҳо, чорабиниҳо, ман намедонам, дар маросимҳои тӯӣ. Умуман, дилхоҳ ҷо, масалан, ту бисёри вақт зинда иҷро мекунӣ ё ин ки бисёри вақт фонограмма? Кӯшиш мекунам, ки ҳама вақт зинда хонам. Ман сурудро ҳис карда наметавонам, агар агар зинда нахонӣ. Фонограмма бошад, бале. Яъне ки бисёртар зинда Бисёртар мехонӣ. Зинда Ман мехонам. аҳсан мегӯям, ё қарсак мезанем барои ту бо ҳам. Ташаккур зиёд, раҳмат. Хуш, давом метиҳем. Собир Азизҷон, Хуҷаста, шумо дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? Шумо дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? Албатта, пеш аз ҳама аз Парвардигор метарсам. Хуш. Баъдан аз ғайбат метарсам. Аз ғайбат метарсед бисёр ва нафароне, ки ғайбат мекунед, онҳоро бениҳоят дӯст медоред дар даруни хона. Саволи дигар Мадина Абдамова баро менависанд: шумо оиладор ҳастед ё ин ки дӯстдошта доред, нависанд. Оиладор нестам. Дӯстдошта дораму баъзан вақт надорам. Ин махфӣ аст, ман намехоҳам дар бораи ин чиз гап задан. Хуб, яъне махфӣ аст, фаҳмо. Ҳарф задан намехоҳам. Хуб, ман ташаккур мегӯям барои шумо ва мехостам донам, ки нақшаҳои минбаъдаи шумо чӣ гуна аст, дар пеш чиро мо интизор шавем? Намедонам, альбоми нав, альбоми ҷадиде, ки мусиқачиёни Эми Вайнхаус бо шумо кор карданд, ё ин ки ягон консерт? Албатта, эҷод мекунам ва боз ман ба таҳсил меравам ба давлати Италия, шаҳри Милан. Имсол ки ман Консерватории миллиро хатм мекунам ва барои такмили овози худ Кӯшиш мекунӣ? Кӯшиш мекунам, ки боз ҳам зиёдтар эҷод намоям сурудҳои нав. Он нақшаи, ман фикр мекунам, як миқёснок, як нақшаи калони ту чи аст ба наздикӣ, ба ғайр аз оне ки фаҳмидем, ки таҳсил мекунӣ? Нақша дорам моҳи май консерти худро, хусусан дар жанри опера, опера дар Театри академии опера ва балет бидиҳам. Рӯзаш ҳоли аниқ шавад. Рӯзаш ҳоло аниқ нашудааст? Не. Хуб, мо барои ту муваффақият мехоҳем. Ташаккури зиёд. Имшаб, имшаб. Бахши махсуси мо, ки ном дорад «Шеър ё суруд», ва ман худи ҳозир аз Хуҷаста хоҳиш мекунам, ки дилхоҳ шеъре, ки чор қатор аст, ту аз ёд медонӣ, онро барои ман якбор қироат кун. Дилхоҳ шеъре, ки ба ёдат мебиёяд худи ҳозир. Чор мисра аз Девони Саъди Шерозӣ. Тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, на ҳамин либоси зебост нишони одамият. Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият? Беҳтарин. Акнун ҳамин чор мисраро тезтар, ба таври тез барои мо хон. Рафтем. Тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият, на ҳамин либоси зебост нишони одамият. Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият? Хуш, акнун аз ҳама шавқовараш он аст, ки бахши мо бо ин ба итмом намерасад. Ту худи ҳозир анамин чор мисра шеърро бо чор жанр барои мо ҳамчун суруд иҷро мекунӣ. Нигоҳ кун, дар натиҷа ҳам оҳанг мебарояд, ҳам таронаи нав ва ҳам дар чор жанр. Нигоҳ кун, сараввал оғоз мекунем аз жанри опера, ки барои ту бениҳоят писанд аст, баъдан жанри рок, сеюмин жанри шашмақоми худамон, ман маҷбур мекунам, ки ту имрӯз хонӣ, ва чорум реп ё ин ки хип-хоп. Ман ба ҳар ҳол барои ту кӯмак мекунам. Бэк-вокали махсус аз нафаре ки дар озмуни овози тиллоӣ се маротиба иштирок карду ба давраи дуюм нагузашт. Хуш, рафтем. Тани одами шариф аст, ба ҷони одамият. Беҳтарин. На ҳамин либоси зебост, нишони одамият. Хуш, баъдан чӣ буд? Гӯшу бинӣ. Оҳо. Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши девору миёни одамият. Беҳтарин, беҳтарин таронаи нав барои бағоҷи эҷодии ту акнун пуртар мешавад. Хуб, дар жанри ҷаз ин тавр ки бошад, рафтем. Тани одами шариф аст. Рафтем, рафтем. Тани Тани одами шариф аст, ба ҷони одамият. На ҳамин либоси зебост, нишони одамият. Баъд? Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, Хуш, беҳтарин иҷроиш буд. Чӣ миёни нақши Одам хонда истодаем. девору миёни одамият. Беҳтарин. Ман барои ту як тавсия дорам: баъд аз ин дигар дар жанри ҷаз тамоми тарона иҷро накун, майлаш? Хуш, давом метиҳем. Шашмақом душвор. Рафтем. Тане. Тани одами шариф аст, ба ҷони одамият. Хуш. На ҳамин либоси зебост, нишони одамият. Ай ҷона, рафтем, баъдан? Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни намешад. Хуш. Наметонам. Беҳтарин. Наметонам. Қарсак. Ба ҳар ҳол хуб, ба ҳар ҳол хуб. Боз як тавсияи дигар дорам: ту ба жанри шашмақом наздикӣ накун. Ва чорумин, чӣ хеле гуфтем, дар жанри реп ин осон аст аллакай барои чи аст? Хип-хоп. Рафтем. Е е ҳо, МС Хуҷаста Мирзовалӣ. Тани одами шариф аст, ба ҷони одамият. одамият. Е. На ҳамин либоси зебост, нишони одамият. Одамият, е. Агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, бинӣ, е. чӣ Рафтем. миёни нақши девору миёни одамият. Тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, барои ҳар як нафаре ки моро ҳамроҳӣ карданд, ман ташаккур мегӯям барои асабҳои мустаҳками шумо, барои ин ки моро тоқат карда тавонистед. Мо аз ин чиз шод ҳастем. Ман меҳмони имрӯзаи моро, Хуҷастаро, бори дигар хушомадед мегӯям. Ташаккур зиёд. Шод ҳастем, ки моро ҳамроҳӣ кардед, шод аз он ҳастем, ки вақт ҷудо кардед, имрӯз ҳамроҳи мо будед. Ман фикр мекунам, ки то як андоза имрӯз барномаи имшаб барои шумо имконият дод, ки бо мухлисони худ боз ҳам наздиктар шавед. Ним қадам аст, як қадам аст, асос он аст, ки наздик шудед. Ман ташаккур мегӯям барои ҷавобҳои мубрам, шаффоф, самимӣ, пеш аз ҳама барои як суҳбати ғайриоддӣ ва дар охир таманниётҳои неки шумо барои кулли тамошобинони азизи мо, марҳамат. Ман барои тамоми халқи бузурги тоҷик тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Бигзор ҳамеша хушбахт бошанд, сарбаланд бошанд ва ҳеҷ гоҳ ханда лаби онҳоро тарк накунад. Беҳтарин суханҳо. Ва худи ҳозир ҳамроҳи гурӯҳи Бахт, ки акнун меҳмони доимии барномаи имшаб мебошанд, Хуҷаста Мирзовалӣ иҷро мекунад кадом таронаро? Таронаи «Ишқи ман» аз осори Фирӯзбаҳор ва суханони шодравон Лоиқ Шералӣ. Тамошо мекунем. Шоду фирӯз бошед, хайр, то ҳафтаи оянда. Ташаккури зиёд. Умед бар ин мебандем, ки мебинем ҳатман якдигарро. Хайр. Хайр. Имшаб, имшаб. Эй ишқи ман, дар осмон ҷустам туро, бигзаштам аз сад баҳру бар, дар сад ҷаҳон ҷустам туро. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Эй ишқи ман, эй ишқи ман, дар осмон ҷустам туро, бигзаштам аз сад баҳру бар, дар сад ҷаҳон ҷустам туро. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Эй ишқи ман, эй ишқи ман, дар осмон ҷустам туро, бигзаштам аз сад баҳру бар, дар сад ҷаҳон ҷустам туро. Эй ишқи ман, эй ишқи ман, дар ҷустуҷӯят сӯхтам, бо номи ту дар осмон сад ахтари афрӯхтам. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Пайдот кардам дар замин, дар чашми ёри маҳҷабин. Эй ишқи ман, эй ишқи ман, ҳар ҷо нишонат кофтам, рафтам ба пушти кӯҳи Қоф, аз бекоронат кофтам. Имшаб Channel.